салом дӯстон, ниҳоят мо ба он рӯзе расидем ки туби тилло соҳиби арзандаи худро пайдо кард. Карим Бензема эраи навро дар ин ҷоиза кушод. Акнун метавон расман аз минбари баланд гуфт ки эпохаи Месси ва Роналдо таърих шуд ва дигар онро мо бо чашмони пур аз ашк ба хотир хоҳем овард. Месси имсол умуман дар қатори номзадон мавқеъ нагирифт. Роналдо бошад танҳо дар зинаи 20-ум қарор гирифт. Имрӯз мо аз натиҷаи ин маросим пурра ба шумо хабар медиҳем. аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷамъовақт кайфсинтҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби 1200 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳамакнун масъулаи интихоб кардани ҷоизадори туби тилло душвортар мешавад, аммо имсол арзандатар аз Бензема набуд. чемпиони лигаи қаҳрамонҳо ва беҳтарин нишонзани ин мусобиқа бо 15 гол. вобастагии Реалро аз Карим Бензема ҳатто сармураббии даста Карло Анчелоти ҳам инкор накард. набудани ӯ дар Эл Классикои соли гузашта ба мағлубияти Реал бо ҳисоби 4-0 овард. маҳз иштирок накардани Бензема ба тағйиротҳои тактикӣ оварданд ки дар ниҳоят ба бохти калони мадридӣ оварданд. туби тиллоро ба Карим ҳамватанаш Зейниддин Зидан дод ки зери роҳбарии ӯ Бензема 3 маротиба чемпиони лигаи қаҳрамонҳо шуда буд. пас аз гузораи 24 сол дигарбора туби тиллоро футболбози фаронсавӣ гирифт. соли 1998 Зидан ва 2022 Карим Бензема. дар тамоми ҷараёни ҷоизаспорӣ зуд ба Бензема ишора мекарданд ва маълум буд ки ин навбат туби тиллоро ба ҳеҷ кас намедиҳанд, танҳо ба Карим. ҷоизаспории имсола аз солҳои қабл фарқ дошт. аввалин маротиба туби тилло на барои натиҷаҳои соли милодӣ, балки барои натиҷаҳои як мавсим дода шудаанд. барои гирифтани туби тилло ба Бензема натиҷаҳои олии ӯ дар мавсими гузашта кӯмак расониданд. дар баробари лигаи чемпионҳо Карим Бензема ҳамчунин беҳтарин нишонзани Ла Лига бо 27 гол шуд. аз рӯи системаи гол ҷамъи пас ягона нафаре ки аз Бензема натиҷаи беҳтар дошт ин Холланд буд. аммо фаромӯш намекунем ки он вақт Эрлинг дар чемпионати серголтар бозӣ мекарду ба фарқ аз Бензема бештар дар бозиҳо иштирок менамуд. метавон гуфт ки дар кулли корномааш Бензема барои ҳамин рӯз мубориза бурд ва акнун ба мақсади асосияш расид. 431 голи карьераш боз бештар хоҳанд шуд. охиринаш дар рақобат бо Барселона дар Эл Классико зада шуд. ҷоизаҳои дигари асосӣ чунин буданд. беҳтарин бозингари ҷавон Гави аз Барселона шуд. аз дастаи духтарони Барса бошад Алексия Путелия соли дуввум паёпай туби тиллоро гирифт. Тибо Куртуа беҳтарин дарвозабон гардид. Жоа Фелиш нақша дорад ки дастаи Атлетикоро иваз кунад. ӯ дар ин тим натавонист ба бозингари пештоз ва мумтоз табдил ёбад. ҳатто пас аз рафтани Гризман Жоа Фелиш натавонист он бозингаре шавад ки ҳама интизораш буданд. Гризман акнун ба пуррагӣ боз аз сари нав футболбози Атлетико шуд ва чунон ба назар мерасад ки Антуан боз шеф ва гапзани асосии мадридиҳо мешавад. буданд ҳолатҳое ки Фелиш беҳтарин бозиро нишон медод. бархе аз чунин бозиҳо ба лигаи чемпионҳо ҳам рост меомаданд ва аммо барқарорӣ ва устуворие ки хоси бозингарони топас ба ин футболбоз намерасид. ӯ дар баробари ин осебпазир будани худро нишон дод. дар Атлетико ҳама дер ё зуд ба гапи Симеоне гӯш меандозанд ва тактика интихоб кардаи ӯро сармашқи кори худ мекунанд. ин нуқта ба Фелиш рабт надоштааст. ӯ шояд аз ҷиҳати характер ва тарбия бачаи хуб бошад, аммо аз ҷиҳати тактикӣ натавонист ба фалсафаи Симеоне унс гирад. бо дарки ҳамаи ин масоил Атлетико ва Фелиш ба ҷудошавӣ наздик мешаванд. гап сари он меравад ки худи ӯ чунин хоҳишро баён доштааст. дар назди бархе аз бозингарони мадридиҳо Фелиш норозӣ будан аз мавқеи доштаашро баён кардааст. дастаи навбатии ӯ метавонад ПСЖ шавад. ин трансфер эҳтимол дорад ки моҳи январ рух диҳад. тақдири Фелиш аз Месси ҳам вобаста хоҳад буд. гапи матраҳ он аст ки агар Лео шартномаи худро бо дастаи ПСЖ тамдид накунад, пас ӯ соли 2023 дар фасли тобистон агенти озодшуда ба дастаи дигар меравад. агар ҳамин тавр шавад ва парижиҳо эҳсос кунанд ки Лео дар ҳаяти онҳо истоданӣ нест, пас дар фасли трансферии зимистона Фелишро ба сафи худ ҷалб мекунанд. Атлетико бозингари португалиро бо нархи гарони 120 миллион евро харид карда буд, аммо бо ин нарх ӯро фурӯхтан мушкил мешавад. ҳатто ПСЖ пулдор шояд омода набошад то ин қадар маблағро барои футболбози ҷавон пардохт кунад.
мушкилиҳои буҷаи Барселона онҳоро то абад пайгир хоҳанд кард. тавре маълум аст, дар Барса мушкилии маоши футболбозонро ҳал карда наметавонанд, чунки он ба ягон ченак рост намеояд. ҳар як бозингари наве ки ба Каталония меояд, як бозингари дигар бояд ҳатман бо Барса падруд гӯяд. мушкилии мазкур метавонад боз дучанд шавад. мавзӯи матраҳ баромадан ва ё набаромадани каталониҳо ба плей-оффи лигаи чемпионҳо мебошад. агар Интер бар Виктория Плзен дастболо шавад, пас Барса имконияти баромадан аз гурӯҳро барбод медиҳад. хулас Барса имкониятҳои ками баромадан аз гурӯҳро дорад. дар сурати набаромадан аз гурӯҳ, Барселона маҷбур мешавад ки бозингарони маоши зиёд мегирифтаро аз саф ҷавоб диҳад, то минбаъд мушкилиҳо бо УЕФА эҷод нашаванд. айни ҳол гуфта мешавад ки дар сафи якум барои фурӯхтан Жерар Пике, Жорди Алба ва Френки де Йонг қарор дорад. аз ҳама хандаовараш он аст ки тобистон каталониҳо аллакай кӯшиши фурӯхтани ин бозингаронро карда буданд. Френки де Йонг пофишорӣ карда ба Манчестер Юнайтед нагузашту, Жорди Алба бошад ду по дар як мӯза андохта аз трансфер ба Интер даст кашид. акнун дар равзанаи навбатии трансфери каталониҳо бо кадом роҳ онҳоро мефурӯхта бошанд, рӯз то рӯз аҷибтар шуда истодааст. дастаи Байер аз 5 бозии охир дар 4-тоаш бо ҳисоби умумии 1-14 шикаст хӯрд. чаро мо ин оморро ба шумо пешниҳод кардем? чунки айни ҳол сармураббии дастаи кишвари Олмон, собиқ нимҳимоятгари машҳури дастаҳои Ливерпул, Реал Мадрид ва Бавария Хаби Алонсо аст. зеро роҳбарии ӯ Байер дар 3 бозӣ 1 ғалаба дошта дар 2 рақобат мағлуб шуд. бозии дебютии ӯ бо ғалаба бар Шалке бо ҳисоби 4-0 тамом шуд. баъдан дар Лигаи Чемпионон дастааш аз Порто 3-0 шикаст хӯрд. бозии охир бошад Байер аз Айнтрахт бо ҳисоби 5-1 мағлуб гашт. барои Хаби Алонсо ин якумин дастаи бузург ва чемпионати топ аст. то ин дам ӯ дар дастаи ҷавонони Реал Сосидад кор карда онҳоро ба натиҷаҳои беҳтарин дар таърихашон расонд. роҳбарияти Реал Мадрид дар ҷустуҷӯи мутахассисе қарор дорад ки метавонад пас аз ба нафақа баромадани Карло Анчелотти кори ӯро идома медиҳад. дар Мадрид бар он андеша ҳастанд ки Алонсо метавонад кори мутахассиси итолиёвиро давом диҳад. барои ин пеш аз ҳама лозим аст ки кори Хаби дар дастаи Байер хеле хуб ҷараён гирад. аз ӯ интизор нестанд ки Байерро қаҳрамони Бундеслига кунад, балки шаклу шеваи хоси ӯ ва низоми хуби бозиҳо мунтазир ҳастанд. бояд иқрор шуд ки дастаи кишвари Олмонро ин мутахассиси испанӣ дар як ҳолати шикаста ва дар зинаҳои поёнии ҷадвал қабул кард. аз Мадрид кори Хаби Алонсоро пайваста диққати ҷиддӣ медиҳанд. Лаутаро Мартинес дар дастаи Интер худро хушбахттарин нафар эҳсос мекунад. ӯ намехоҳад дар ин даста ба сафи тимҳои дигар равад. нақшаи ҳамлагари аргентинӣ дар он аст ки ӯ бо миланиҳо шартномаи нав имзо кунад. таваҷҷӯҳ ба ин ҳамлагар хеле зиёд аст. тобистон ҳам чанд клуби бузург хоста буданд ки ҳамлагари аргентиниро ба саф ҷалб намоянд, вале ӯ дар шаҳри Милан боқӣ монд. дар ҳамин шаб рӯз ду даста ба Мартинес таваҷҷӯҳи хос доранд. Манчестер Юнайтед ва ПСЖ ҳамин дастаҳо гуфта мешаванд. онҳо ҳарду мехоҳанд ҳамлагари бо маҳорат дошта бошанд ва ин гуна бозингарро дар симои ҳамлагари аргентинӣ мебинанд. гап сари ин ки Мартинес намехоҳад аз шаҳри Милан биравад, аммо гапи матраҳ он аст ки Интер хислати фурӯхтани ҳамлагаронро дорад. метавон ин мисолро дар ҳолати Лукаку гуфт. Челси барои 120 миллион ба Интер пешниҳод кард ва миланиҳо бемалол ин пешниҳодро қабул карданд. Мартинес ҳарчанд нархи бозориаш 75 миллион евро бошад, Интер барои фурӯхтани чунин ҳамлагар метавонад маблағи бештарро талаб кунад. ба ҳамин тамом бори доим ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо низ ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.